ассалому алайкум духтарҷонои азиз, хуш омадед ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба шодию хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, влога то охирша бинед, мондани лайк ва комментарий навистанро фаромӯш накунед. имрӯз дуюмин рӯзи отпуски ман аст ки ман дар хона ҳастам. хеле ки дар влоги гузашта дидед, якумин рӯз бачаҳо ки дам гирифтан рафтем. имрӯз хостам ман боз ягон ҷо барам, лекин то обеда Абдураҳмона дарсаш буд. боз баъди обед рози соати 6 ба спорт ба меран. аз ҳамин сабаб ҳам вақтам кам, ҳам монда мешанд берем ба чағзанондан бабарам. аз ҳамин сабаб имрӯз кору бори хона ки машғул шудам. ман ки коргар ҳастам, бисёри вақтҳо дар ҳамин тозагӣ инқадар ҷиддӣ эътибор наметиҳам. ҳамто падир шуви уборка мекунам, лекин хеле генерални тоза кардам ба инакда вақтам намешад. дер боз аст ки инҷоҳоя тоза карагӣ набудам. хостам имрӯз якум кухни тоза кунам. дар комнатаоли шифонероям таҳ кардан дар кор либосои кӯдакоя якбора ҳамаша кунам. дилтанг шуда мебиём. аз ҳамин сабаб имрӯз якум кухния тоза мекунам. хеле ки дидосед шикафа гирифта тоза кардам. боз дар инҷо хостам витишка снимат карда тоза кунам. он қадар ҳам зӯр задам, лекин снимат карда натонистам. дафъаи гузашта шавҳарам снимат карда дода буданд, симтӯрош чанг пур шуда буд, тоза кардам, нағз мекашид. ҳозир худам снимат карда натонистам. як бор кафелоя мешӯем гуфтам, боз поинанда ҳама чи безеб шудагӣ. духовкаи дер боз аст ки тоза накардам. имрӯз кору бори хонакитӣ овора ҳастам. дӯстони азиз, кухни мо ин қадар калонам нест, майдаяк аст. мебелошам стари модни мебелои куна аст. бисёр мебелам надорад. вақте ки квартира снимат карда будем, ин қадар ҳам нағз эътибор додагӣ набудам мебелош ба. амин як-ду шкаф дорад, холодильникаш аст, боз бини стиральни машина, пилта дорад. ҳамин ҳозираш ба басанда аст. время ин квартираи мо снимат мекунем. ҳамин газа духтаро пеши куличателниша тоза кардана хеле бад мебинам, ки неудобна аст. дер боз аст ки тоза накардам. дароноша имрӯз як бор хушрӯ карда тоза мекунам. пеш аз ин кора сар карданам, саме главни духтаро Усмона хобаш бурд. агар вай бедор бошад, мара кор кардан ба намемонад, омада мушайкадан мегирад. ҳар кориге агар кунӣ, ваям дароб қӯш мешад. стати духтароно гуфта намонам. влоги нава интизор бошед. ман средства ёфтам барои тоза кардани барабани стиральни машина. барои шумо ман снимат мекунам. ҳатман тамошо кунед дар влоги оянда. дӯстони азиз, биёед заднаво ба 1-2 комментариҳои шумо ман ҷавоб мегардонам. инҷа нависта буданд ба ман комментария Насиба Кадбону. шумо аз Хуҷанд ҳастед. аз лавҷатон шинохтам ки ба фикрам хуҷандӣ ҳастед гуфта. албатта ман аз Хуҷанд ҳастам. дугонаҷони азиз, ҳоло дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунам, дар метро Медведкова. гардонид агар наздиконда бошед, меҳмонӣ биёед хони мо. боз дар ин ҷо нависта буданд раҳмат барои влог. духтаро расо комментариҳои нағз нависта будетон. ташаккур барои ҳамаи шумоён. ин магазини Новосибирский меифта савол дода буданд. не, инҷа магазини дар Москва ҳаст, метро наздикии Бабушкинанда, детский мир, ин дар ҳамон ҷо ҳаст. боз дар ин ҷо савол буданд. Шарифа Қурбонова нависта буданд. салом апаҷон, шумо нағз аз куҷои Хуҷанд ҳастед? Шарифаҷон, ман аз Хистеварс ҳастам, аз Қистахӯс ҳастам. духтарҷонои азиз, дар ин ҷо комментариҳо хеле бисёр ҳастанд. ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ки
суханҳои хеле нағз менависитон, ҳама вақт ҳама хел комментариҳои нағз нависед. Дӯстони азиз, ман хеле аз комментари нависидани шумо хурсанд мешавам, медаром, мехонам суханҳои шуморо. агар ки ба суханҳои шумо ҷавоб дода натонистам, духтаро аз ман хафа нашавед. ман дар ин ҷо ҳам кор мекунам, ҳам бисёртар вақти худро бо амин хондани бачаҳо мегузонам, чунки мактабое ки Абубакр ки Абдураҳмон мехонанд, расо требоват мекунанд ки инҳо хонанд. мактаби обичный не. барои ҳамин хеле душвор аст ҳам кор, ҳам кори хона, ҳам бо фарзандо машғул шудан хеле душвор аст. хай ба ҳамаи душвориҳо нигоҳ накарда, боз бо баробари ҳамин влога снимат кардана дӯст медорам. аз ҳамин сабаб боз влог снимат мекунам. он занҳое ки ҳамин влоги хонагӣ снимат мекунанд, бисёртар ҳамин хел влогҳои дӯст медорам, чунки мотиватсия мебахшад. дӯстони азиз, шумоям ҳатман влога тамошо кунед, ҳатман хеста бо корубори хонаи худ машғул шавед, рӯбучини хона. вақте ки ҳамин тозагӣ уборка карда мешавам, ман хеле савук мешавам. дӯст медорам ҳамин уборка ки машғул шудана. ҳам як аз телефон дур мешавам. вақте ки ҳамин телефона агар ба даст гирифтам, як ютуб ба дар омадам, бовар кунед чанд соат мегузарад, ягон кино ё ягон роликое мебинам. боз мебинам ки кори хона мондагӣ, хӯрокон напухтагӣ. аз ҳамин сабаб бисёртар худамо аз телефон дур мекунам ки кори хона макунам гуфта. ҳатман шумоям ба телефон шинира кам кунед, корубори хонагӣ машғул шавед. дӯстони азиз, ман умедвор ҳастам ки ин влог барои шумо каме бошад, мотиватсия мебахшад. ва мондани лайкро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, ман хеле муҳтоҷ ҳастам канали худро пеш бабурдам. ба конечно аввал аз даргоҳи худованд ва баъд аз шумоён умедвор ҳастам. уборкаям карда шудам. чӣ хеле ки дидосед, дар ин ҷо ман камтар самбуса пухтам. самбуса как обычный ҳам то хамир тайёр кардам, чунки самбуси слояни кунам агар Абубакр инқадр нағз намебинад, амихе как обычный хамир мекунам, амихе кара мепазам. фигураошам инқадр нағз наомад. соус тайёр кардам. погода чӣ хеле ки дидосед, ин мо ҳаво гарм, ҳозир бачаҳо спорт ба меранд. дӯстони азиз, просто обожаю это место. боз имрӯз вақт ёфтам омадам, вале ҳеҷ кас нест. зал холе, ҳамахе салқин, бо имрӯзам ҳаво берин ҳамахе гарм. бачаҳоя бай кардам, бо ҳамаша душ дорондам. имрӯз ва ҳозир спорт ба мебуравад ҳастеш. майдачомоям усмонам қитякоҳош рафтос. дадош гиромӣ буран хӯрокҳои шома ба вақт тайёр кардим, хӯдим. ман эси омадам, бачаҳо эси тарафи худошон ба спортошон ба рафтам.